муаррифии чархболҳои нави Русия дар душанбе барои ҷалби харидор дар Тоҷикистони кӯҳистонӣ. ширкати чархболҳои Русия дар як ҳамоиши дар шаҳри Душанбе рӯзи 29 март қудрату тавоноии чархболҳои русиро нишон дод то харидоре пайдо кунад. харидорони эҳтимолӣ ҳам ниҳодҳои давлатӣ ба мисли Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва нерӯҳои марзбонӣ буданд. чархболҳои тамғаи Ми-8АМТ, Ми-171А2 ва К-226Т аз чархболҳои пешрафтаи русист, ки дар кишварҳои зиёде ва бахусус Шӯравии собиқ харидор дорад. марзбонони тоҷик гуфтанд, ки чархболҳои ба мисли Ми-8АМТ ва Ми-171А2 барои посбонии марзҳои кӯҳистонӣ мувофиқанд, вале зури кишвар ба харидани онҳо намерасад. 100% ҷавобгӯ ҳастанд ин вертолётҳо ба мушкилоти қушнои сарҳади Тоҷикистон, лекин нархҳое ки намояндаҳои Россия ҳозир гуфтанд ҷудо зиёданд. скидкаҳо бояд бошанд барои Тоҷикистон, чунки Тоҷикистон сарҳади СНГ аст ҳозир. зимни муаррифи мақомоти Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ҳам гуфтанд, ки чархболҳои русӣ барои шароити кӯҳистони Тоҷикистон созгор аст, зеро муҳаррики нерӯманд дорад ва то 4-5 тонна бор мебардорад. дар гармои беш аз 40 дараҷа парвоз барояш мушкиле надорад. тарафи Русия мегӯяд, агар харидор дар Тоҷикистон пайдо шавад, шояд имтиёзе ба он дода шавад. Конечно, если будет сотрудничество, тем более в рамках наших международных организаций, в рамках ОДКБ. در چارچوب همکاری‌های بین‌الدولتی با روسیه و سازمان‌های چون سازمان پیمان امنیتی دست جمعی ممکن است نرخ چرخبال‌ها پایین برده شود. در نتیجه مذاکرات با شرکت روسیه امکان دارد قیمت چرخبال نه با پول نقد و به یک بار بلکه قسم قسم پرداخت شود. қимати ин чархболҳо аз 8 то 14 миллион доллар будааст. омори дақиқе дар бораи теъдоди чархболҳои Тоҷикистон нест. фақат ин маълум аст, ки вазорати дифоъ дар ихтиёраш на камтар аз 20 чархбол дорад. Шодмон Ятим, Мардони Муҳаммад, Озодӣ, Душанбе.